Дубора аз алиф оғоз кардам ман алиф боро, варақ гардонамудам 16 ҷилди авасторо. Тай таъбир кардам вирд оёти муҷаллоро, ривоятҳои Мусоро ва таърихи Масеҳоро. Ки дарёбам ва бинвисам мақоми мулки вахёро, ки дарёбам ва бинвисам мақоми мулки вахёро. Гаҳе ҷустам ки маҳзанҳои дерини Хуросон. Ассалому алайкум бародаро. Имрӯз 21 март, Наврӯзтон муборак. Мо наврӯзӣ нарафтем, ростӣ ҳаво боруниай. Лаби дарё рафтем кор. Омадем ки борун ғам дод, корро бас кардем, як тамошо кардем лаби дарё. Як вақто гуфта будем ки булдозера сел бурд. Баъзе бародаро бовар накарданд, гуфтанд ки булдозера ба фикрам списат карде хитм барои ҳамо. Не, булдозери калонам гилдараи мо буд. Бурд, пора пораш кард. Дар қади ӯ якта оҳанша дидем, қади ӯ рафтем, гуфтем бинем дигар оҳаноша мебинем ки ёфтем, ҳамҷо нишонтон метим. Ана еро меган мурғовиё. О, мурғовӣ. Ино лаглаканд. Ин лаглакҳо тарафҳои мо ҳам тов хӯрдеста не. Ин тарафҳои мо кам тов мехӯранд, ки имрӯз ина омада гузаштанд. Хайр рафтанд. Дар ҳамин лаби дарё бели булдозера ёфтем бародаро, бел. Ина бачаҳо дар наздикии беланд. Дарёи Хинго ва Рагнова якҷо мешава ҳамиҷа. Гирди бели булдозера гирифтагиян чи? Ана бародаро бели булдозер. Нав бай корфармира тайёр. Ана инҷо тилло дора, на? Ҳавроти овай тиллош бояд вазин бошад. Не, бачаҳо, дарёи Хингов. Дарёи Хингов чӣ майда камакак метавад. Лекин ягон 15-20 рӯз баъд ин қадар дарё мешавад ки ба наздикиш мерай, ду кас ба якдигар суҳбат карда наметавонем. Ҳамта пурталотуф мешавад ки овозша намешавад. Имрӯз ҷура баро борун, ҳам наврӯзӣ дар ноҳия. Мо нарафтем, ҳамҷа истодем. Рақс бозӣ камтар наметонем барои ҳамин. Ана иҷа карьери қум. Ина қум рехтан дар кор нест. Бигир борки бар шкатура заданги, штукатур карданги. Бародаро, бар поёни деҳаи Лайронем, ноҳияи Сангор, ҷамоати деҳоти Сангор. Инҷа макони хугоа. Хуго бисёр ҳаминҷа дам мегиранд дар салқинӣ. Роған дар саршон надава гуфта. Кӯҳи това. Баҳор наздика, имрӯз борун боридааст. Пага ҳаво софа иншоаллоҳ. Барф хеле боло меравад, хеле сиёҳ мешавад. Ина дар вақтиш дар инҷа ғилдирак гем мешавад. Бетон рехтагӣ ғилдирак будагия барои гузаштани тараф. Қадқади дарёи Хингов. Ана ҳаминҷа бародаро дар наздикии ҳамун шух я раҳи танга барои гузаштан. Я бегаҳ омадам ки аз тараф хуго омадан, хеле ҷанҷолум кардан. Агар байсар ма меомадан, намедонам, як шатае мезадан, агар тамом мемурдем. Не ки доду фиғони бисёр кардем, тарсидан. Вақте ки рафта истабдам, сархам бепарво Аю тараф буромадан, ягон 8 метр, 9 метр мондагӣ пешим буромадан. Хуго бисёр будан, ҳисоб кардан шуд, нашуд. И алаласта, и ҷалаласта медиди, айман роҳат мекардӣ. Неки хуго тарсиданам, якумаш гашт, дигарош гаштан. Хуг чӣ хел, обычно, одатан хуг айраш хафо намегарда, рост мера, баро ки гардан ғавсай, шохай, думби калта дора, поворот гаштан қинтарай. Ана неки гаштан, гаштан, рафтан, хеле хирсан шудем, мо майраҳм гаштем, модем.